Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. Влоги имрӯзаамонро сар мекунем. Дӯстон, ман имрӯз барои субҳона барои фарзандонам манни каша омода кардам. Имрӯз рӯзи якшанбе аст ва ман имрӯз тасмим гирифтам ки ба якчанд саволҳои подписчикони наве ки ба канали мо пайваст шуданд ҷавоб гӯям. бисёр дар бораи фарзандонам мепурсанд ки чаро ҳархела ҳастанд. Барои он ҳархела ҳастанд ки 4 фарзанди ман приёмнӣ ва 4 фарзандам фарзандони худам ҳастанд. Ва ман ба ҳамаи гуфтаҳои худ ҳозир равшанӣ меорам. Марҳамат то охира тамошо кунед. Ҳамашро дар зери навор менависам. Инҷа бошад Настенька вафли пухта истодааст. Конечно, тазик у тебя наичистейший, Настя. Здравствуйте, друзья! Я сегодня готовлю вафли, с вами могу поделиться рецептом. Сюда идут яйца, молоко и сливочное масло. Барои оилаи мо порсияи двойной ёки тройной мешавад. На нашу семью тройную порцию, да, ты делаешь, Настя? На, Михаил, тамош бино. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, жмите на колокольчик. Масло не может сверху все прилипать. Прилипаю? Угу. Ничего страшного. Просто, наверное, до конца не накалилась, поэтому так. Ну, сейчас еще подождите. Будете печь вдвоем. Друзья, смотрите, сколько я напекла. На этом наш влог заканчивается. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Всем пока! درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی ز درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی خوابت پر از فسانه ای نور چشم مادر ای بهترین نشانه تو جان جانی مادر مادر برات بمیره قربانی خواهم بنازم خواهم همیشه بینم خندان و سرفرازم хоҳарони азиз, ман дар зери навор синду солашонро фарзандонамро навиштам ва ҳам расмҳоеро гузоштам ки рӯзе ки аз детский дом овардем ҳамон расмҳоро гирифтагӣ будем. Инҷо бошад барои хӯроки шом тайёрӣ мебинем. Ман гриби тайёр мекунам дар тафдон ва ба шумо навор кардам, тамошо кунед.
ана хӯрони азиз, ман хуб омехта кардам. Пиёз, мурч, намак ва камтар приправа илова кардам. Пиёз калон, духтаро, аҳамият надиҳед. Пиёз калон, лекин вақти пухтан ба бениҳоят мулоим мешавад пиёзаш. Хай охир ба результата нишон медиҳам. ана духтарои азиз, монанди лӯли кабоб кардам, формировать кардам. ҳозир духовкая гиром мекунем. 45-50 дақиқа дар дараҷаи 200 мепазад. акнун духтаро, грибие ки ман пешакӣ мариноват кардагӣ будам, ҳозир лист ба мемонем. баъди он ки картошка кайти котлет 1-ним соат мепазад, баъдан вая мемонем, грибе мемонем. гриби тезтар мепазад духтаро, ба хотири ҳамин ман якҷоя намемонам. ана хоҳарои азиз, хӯроки шоми мо омода шуд. ба мо иштиҳои таом, ба шумо низ агар хӯрок истеъмол карда истода бошед. акнун ина бинед духтаро, пиёза чӣ хеле ки гуфтагӣ будам, тамоман маълум нест ки пиёза калон майда кардам. ана ина бинед, картошка мулоим омад. гриби ҳам ҳамин хел духтаро. ана марҳамат. Всем привет! Сегодня я буду готовить оладьи. Молодец. Я готовлю оладьи, Маша моет посуду. И так мы помогаем маме. Друзья, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. На нашем канале вы увидите множество рецептов, и о нашей жизни мы вам расскажем. хоҳарони азиз, ана кухни мо баъди хӯроки шом, ина бинед чӣ хел бардак ҳама ҷо. ҳозир уборка мекунам ва баъдан шумо ба навор мекунам ки чӣ хел шуд баъди уборка. на инҷа пури посуда. уборкаи ман тамом шуд духтарои азиз. марҳамат, результат. тамошобино аллакай бачаҳои ман хуб карданд. инҷа ҳусейнҷон, було ва ҳасанҷон. инҷа бошад лёня. ин дуюметаш ба було ва лиза. хай Настя ва Маша уже калонан, ҷои хобашона нишон наметиҳам. ана ҳамин хел тамошобинои азиз, влоги имрӯзаи мо ба охир расид. то наворҳои оянда, худо нигаҳбони мо ва шумо бошад. ҳои азиз, мехоҳед дар хона нишаста ба тиҷорат